нишасти хабарӣ дар раёсати агентии назорати маводи нашавари назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд бо иштироки доираи васеъи хабарнигорон баргузор гардид. Олимҷон Тоирзода сардори раёсати мазкур қайд намуд ки бо мақсади татбиқи сиёсати давлатӣ дар соҳаи назорати маводи нашавар ва пешгирии нашавандӣ ва бо ҳадафи ҳарчи бештар коҳиш додани таъсири манфии муомилоти ғайриқонунии маводи нашавар ба суботу оромии ҷомеа дар ҳидояту роҳнамоиҳои сарвари давлат муборизаро бо муомилоти маводи нашавар сармашқи кори худ намуда аз ҷониби роҳбарияту кормандони раёсати агентӣ дар вилояти Суғд дар давраи нимсола якуми соли 2025 чорабиниҳои ташкилӣ амалӣ созмон дода шуданд. Дар нимсолаи аввали соли 2025 аз ҷониби кормандони раёсати агентӣ дар вилояти Суғд ва шуъбаҳои минтақавии он баҳри пешгирӣ, ошкор ва қатъ кардани ҳодисаҳои вобаста ба муомилоти ғайриқонунии маводи нашавар 70 ҳодиса ошкор гардида, аз ин ҳисоб 16 ҷиноят ва 54 ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ ба қатъ гирифтанд. Аз гардиши ғайриқонунӣ 136 килограмму 757 грамм маводи нашавар мусодира карда шудааст. Илова гардид ки дар ин давра 54 ҳодисаи ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ ба қайд гирифта шуда, нисбати 43 нафар шахсон протоколҳои маъмурӣ тартиб ва дар маҷмӯъ ба миқдори 81510 сомонӣ ҷарима татбиқ карда шудааст. Дар ин давраи соли 2025 тибқи маълумотҳои оморӣ аз ҷониби мақомоти ҳифзи ҳуқуқи вилоят дар маҷмӯъ 4220 ҷиноят ба қайд гирифта шудааст ки нисбат ба ҳамин давраи соли 2024 ошкории ҷиноят 741 адад мебошад. Аз ҷониби мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ва сохторҳои қудратии вилоят аз гардиши ғайриқонунӣ дар маҷмӯъ 482 килограмму 497 грамм маводи нашавар мусодира карда шудааст. омӯзиш ва таҳлили вазъи нашавандии вилоят нишон медиҳад ки сатҳи нашавандӣ дар вилоят коҳиш ёфта, роҳҳои воридоти маводҳои психотропӣ ва истеъмоли он аз ҷониби ҷавонон, фурӯши маводҳои сархушӣ дар маконҳои фароғатии шабона, ҷалби занону ноболиғон ба ин гуна маводҳо, фурӯши маводҳои матҳушкунӣ ва психотропӣ тариқи сомонаҳои иҷтимоӣ, хусусан WhatsApp, сабабҳои афзоиши нашаҷалобӣ ва дигар масъалаҳои ҳалталаб саволҳои асосии хабарнигорон ба сардори раёсати агентии назорати маводи нашавари назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд ва бахши шуъбаҳои он буд ки масъулин ҷавобҳои мушаххас доданд. Қудратло Раҳматлоев, Саидулло Арслонов, Бузургмек, Шоҳ Маликов. Ахбор.